Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ аз намоиш фурӯши муҳташам, ки дар иртибот ба иди харбуза ва тарбуз дар саҳни бозори Меҳргон ташкил гардида буд, боздид ба амал оварданд. Хоҷагидорон бо беҳтарин навъҳои тарбуз ва харбуза манораҳои бузургро дар шакли пирамида сохтанд, ки ба намоишгоҳ шукӯҳу азамати дигар бахшид. Зимни шиносоӣ раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ташкили намоишгоҳ фурӯши харбуза ва тарбуз баҳои баланд доданд. Иқдоми мазкур бо мақсади ғанӣ гардондани дастархони аҳолӣ ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат дар асоси амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда шуд, ки дар он зиёда аз 40 хоҷагиҳои деҳқонии шаҳр ноҳияҳои мамлакат фаъолона ширкат намуда, беҳтарин навъҳои харбуза ва тарбузро ба намоиш гузоштанд. Аз моҳи август сар карда то ҳоло силсила намоишҳо, яъне фестивалҳои гуногуни соҳаи кишоварзӣ, аз он ҷумла иди каду, иди ангур, имрӯз бошад агар иди харбузу тарбуза қайд карда шуд. Ин бисёр иқдоми хуб аст. Дар ин ҷо метавонем мо таом кунем тамоми намудҳои меваҳоро, полезиҳоро ба мардум муаррифӣ кунем. Мардум ҷудо карда тавонанд, ки навъҳои беҳтаринашро, ки аз ҷиҳати лаззат, аз ҷиҳати таъм, аз ҷиҳати содиротӣ хуб аст, онро ҷудо карда метавонанд. Аз он ҷумла ба деҳқонон оиди тавсия кардан, оиди парвариш, роҳҳои парвариш, усулҳои парвариш пешниҳод карда мешавад. Инчунин ин имконият медиҳад, ки таваҷҷӯҳи мардум нисбат ба ин зироатҳо, полезиҳо ва мевагиҳо хеле беҳтар мешавад. Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ба масъулин дастур доданд, ки барои фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати ташкил намудани чунин чорабиниҳо минбаъд низ тадбирҳои муҳимро амалӣ намоянд. Дар иди харбуза ва тарбуз гӯшаҳои алоҳидаи маслиҳати мутахассисон бо тавсияҳо ташкил карда шуд, ки барои кишоварзон агротехникаи дурусти парвариши харбузаву тарбузро фаҳмониданд. Баъд аз боздиди намоиш фурӯши тарбузу харбуза, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ бо шароити хизматрасонии корхонаи воҳиди давлатии бозори Меҳргон бевосита шинос шуданд. Аз нӯи шиносоӣ ба масъулон дастур доданд, ки барои ба эътидол даровардани нархи маводи мавриди ниёзи аввал, аз ҷумла орд, дар муҳлати 2 рӯз тадбирҳои муҳим андешанд. Ҳамчунин вобаста ба ташкили павилонҳои замонавӣ, нигаҳдории маҳсулоти зудвайроншаванда, бахусус гӯшт, дар яхдонҳо, ҳолати санитарии бозор, ба танзим даровардани нарху навои маводи ғизоӣ ва назорати қатъӣ дар самти савдои кӯчагии маҳсулот роҳбарияти бозор ва масъулон вазифадор гардиданд. Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ аснои шиносоӣ бо шароити кору хизматрасонии бозори Меҳргон бо фурӯшандаҳо ва кормандони он суҳбати озоду самимӣ намуданд. Бозори Меҳргон дорои шароити мусоиди кору хизматрасонӣ мебошад, ки ҳамарӯза аз ин ҷо садҳо меҳмонону сокинони пойтахт дида намуда, маводи мавриди ниёзи аввалро харидорӣ менамоянд. Бо дастгирии роҳбарияти шаҳри Душанбе масъулони бозор азм доранд, ки боз ҳам барои фурӯшандагон шароити муосирро муҳайё намоянд.